салом бинандагони хабар-тиҷӣ. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, имрӯз 5 июн фармонеро ба имзо расонида дастур додааст, ки ба як гурӯҳ сокинони ҷумҳурӣ бино бар вазъи ба амал омада дар пайи пандемияи коронавирус кӯмакпулӣ расонида шавад. Бинобар фармони президент, кӯмакпулӣ яквақта ба ҳаҷми як маоши ҳаддӣ ақал аз ҳисоби буҷаи давлатӣ ва ғайридавлатӣ дода хоҳад шуд. акнун киҳо ва чанд пулӣ мегиранд? Ба гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ, аз ҷумла ба иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ солҳои 1941-1945, шаҳрвандоне ки нафақаи иҷтимоӣ мегиранд, маъюбон, кӯдакони ятиму бесаробон, оилаҳои камбизоат, оилаҳои бесарбонмондаи муҳоҷирони меҳнатӣ кӯмакпулӣ расонида шавад, омадааст дар фармони президент. музди ҳадди ақал дар Тоҷикистон ба 400 сомонӣ баробар аст. Як дастури дигар ба ҳукумат. Тибқи ҳамин фармон, раиси ҳукумати Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукумат дастур додааст, ки нигоҳубини шаҳрвандони таҳти муоинати тиббӣ қарор дошта ва шаҳрвандонеро, ки аз бемории COVID-19 сироят ёфтаанд, аз ҳисоби маблағҳои мақсаднок пешбинишудаи буҷети давлатӣ ва ғайри буҷети ройгон анҷом дода шавад. ҳамзамон то ба эътидол омадани вазъ аз ҳисоби маблағҳои захиравии буҷети давлатӣ ва ғайрибуҷетӣ ба музди меҳнатӣ вазифаи кормандони соҳаи тиб, ки бевосита ба ташхис ва табобати беморони сироятӣ COVID-19 ҷалб мешаванд, иловапулӣ пешбинӣ ва пардохт карда шавад. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред? Хеле хуб шудааст ба фикри ман, ки ин як кӯмакпулӣ, ёрдами калон аст аз тарафи ҷаноби олӣ. мо бисёр миннатдорем ва ин хеле кори хуб аст. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед.